салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Иҷа ман хостам як намуд сайти корейские ки номаш Купангай ба шумо шинос кунам. Ин сайта тамоми мардуми Корея истифода мебаранд. дар ин сайт чӣ хеле ки иҷода дидестен, ҳама чи ҳаст: либоса, хӯрока, лавозимоти хона, бозича барои кӯдак, даже билети самолёт ҳам мефурӯшад, боҷа хӯрок барои сагҳо, телефон, камера, косметика, хулас ҳамаи чизе ки хоҳен ҳастай. иҷа боша ҳозир ман ҳамин чизро кам шумода нишон дода дар бораи ҳамин интернет-магазин маълумот метиҳам ва ногуфта намонад ки мақсади ин видео кардани мо дар он аст ки мехоҳам камтар стили кореисову тарзи харид, фурӯш ва ҳамин чизро шумода шинос кунам. боз хуби ин сайт дар ҳамиае ки вақте ки ту ягон чиз заказ кардӣ, омад махкул нашуд ё ки размер туғрӣ нагирифт, метавонӣ ки обратно равон кунӣ ва ё ту да ё сумша ё ки ҳамун чиза алиш карда роӣ мекунанд. воҳиди пулии Корея ин вон буда қариб ки баробар ба доллар аст, яъне ки $1 мон 1200 вон мешавад. нархшам ай дигар магазинҳо фарқ мекунад, яъне арзонтаракай. доставкашам дар муддати ҳамин 3-4 рӯз мебиёяд ва агар ки аз дигар давлат чиз заказ кардӣ, камтар тӯл мекашад. боз вақте ки ту чиз заказ кардӣ, мисол хонада набошӣ, мебиёранд, ина чӣ хеле ки сурате дидестен, дар пушти дартон мемонанд, баъд занг зада суратша равон мекунанд. ё ки магазини наздиктарини хонада мемонад ва боз ҳаст ҷоҳои махсусе ки мисол одамое ҳастанд ки намехоҳанд адресҳои хонашонро диҳанд, баъд адресҳои ҳамун ҷоя метиҳанд. ҷойи махсус ҳаст ки фақат ҳамун почта мебарад, чиз ҳамунҷа мемонад, баъд одам рафта ҳамунҷа мегирад. бози чикар чишоша мебинем. на платья барои духтарчаи майдача хеле хушрӯча будаи 10,000 вон. ира майдика давлат меомадай. не поёнда бо бисёртар мисол суратоша мондаги ду намуд свет сафед розови. не хушрӯмада маъқул шид. ман намедонам, ман хеле духтарча надорам, лекин платьявам хеле чизои духтароя фақат бисёр тамошо мекунам. ягон бор Мансур дар либос кофтанӣ шавам, хушам наметиҳад, лекин ҳамин чизро медорам тамошо кардан мегирам. анаям хушрӯ буда, ина ду намуд свет бошанд, зарду сафед. розовишам буда иҷада, ина иҷа размерша гуфтагиай бо чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, косметикаи Корея дар тамоми ҷаҳон истифода мебаранд ва качествашам беҳтаринай. иншоалло ман оянда дар бораи ҳамин косметикаи Корея алоҳида видео мекунам. ва иҷа боша ҳозир помада, туш, боз кремои тоналный, боз маскаҳои беҳтарин дора барои рӯй. иҷа боша хӯрока. ва вақте ки мо хӯрокаро заказ кардем, хӯрока доставкаш бениҳоят тез мебиёяд. ҳамин саҳаре ки заказ кардӣ, аллакай шаб мебиёяд ва тамоми намуди хӯрока ҳаст. хулас дӯстони азиз, агар ки хоҳӣ чизои ин программаро ҳамаша нишон диҳӣ, як 2-3 соат ҳам камӣ мекунад, барое ки чизош беҳад бисёрай. иҷа ман бисёртараки чизои детския мондагиам, барое ки влогои моро бисёртар занако тамошо мекунанд. дар инҷа дӯстони азиз, наворро ба анҷом мерасонем ва ба касоне ки ҳамин видео маъқул шуд, метавонед комментарияда нависед. ман кӯшиш мекунам боз ҳам хеле видеоҳоро бисёртар кунем, то наворҳои оянда дар паноҳи худо бошанд.